О, Анвар. Салом алейкум. Салом алейкум. Соли раис, коротон хуб, ҳама тарафатон. Ҳар рӯза мошиноро алиш мекунӣ, бозор дар мошин бизнес чӣ хеле? Бизнес ҳамин хел бародар, бизнес. Мегӯям ки чӣ проблема дорӣ ки ай чашмот маълум аст. Хай ки контракт проблема буд, дорам ҳамун пеши домудам. Проблема буд ки пайрод кардам. Гавзан, чӣ проблема? Проблема ҳамин ки Анварҷон. На, падар задорам омадам ки ай хона оилам телефон кард ки свет бинак пуши дард омада истода намера света мебурум мега. Я 300 сум қарз дорам, я ду моҳа қарз дорам. Ман гуфтам то бегаҳи, то пагаҳ. Хоб, хоб. Ҳамин сумам медодӣ, я 300. Чанд қадар сум? 300 сум, 300 сум медодӣ. 300 сомон, а? Ман я бало карда бо медодам пули туро хи. Шит, шит. Дӯстмуроҷон. Дуруст ту не ки дар кисам ба фикрам ки ҳамин харид кардагим, я 200 сомон дорам. 200 сомон? Бале, 200 сомон дорам. Хай мешам 200 сомон бите, некам 100 сум дига қарздор мешӣ. Ба кай мети уша?